Ассалому алайкум. Дар бораи меҳмоннавозии халқи Кулоб ба шумо гуфтанӣ будам. Дар Тоҷикистон аҷоиб меҳмоннавозишон фарқ мекунад аз ҳама минтақаҳои Тоҷикистон. Падарам ҳатӣ нақл карда буданд, ки бо ҳамроҳии модарам вақте ки тарафи вай мераванд, зиёрати чӣ мераванд, чӣ ном дорад, азизои Кулоб мераванд, зиёрати Султон Оайси Қарнӣ, зиёрати Мир Али Ҳамадонӣ мераванд. Баъд дара дар Данғара шаб мемонанд. Шаб дар онҷо мемонанд, баъд дар як хонаро тақ-тақ мекунанд. Соҳиби хона дара мекушад зан. Падарам ҳатӣ мегӯяд, ки ҳаст соҳиби хона? Мегӯяд, ки дароин, дароин, мега шавҳартон нест? Дароин, мега шавҳармо кор да як кор меояд. Баъд медароранашон, мегӯяд, ки чӣ мехоҳед? Таъби дилтонро бигӯед, чӣ хел шумо таом пазам? Падарам мегӯяд, ки як оши тупа мекардӣ, хоб шудаед. Зуворо мегирад, оши тупаро тайёр мекунад, ки шавҳараш меояд, шавҳарем зане ки қабул мекунад падару мадар. Меҳмоно атои худо, хушомадед, нури дил, тоҷи сар. Дидем чӣ хел меҳмоннавозӣ аҷоибанд дар Данғара, мисол Данғарагиҳо. Мо Данғара рафтагем, моро шогирдон бурдагианд соли 2016 шаб моро парк тамошо бурдагианд Данғарагиҳо. Бо шаб омадан мано пурсидагианд чӣ хеле ҷо гапартем, чӣ хеле болиш монем, баланд хо мерем, паст хо мерем. Ман гуфтам бе болиштам хо мерам. Яъне ки меҳмоннавозии данғарагиҳо аҷоиб. Баъд бо ман Восия рафтагем чанд маротиба. Дар Восиям ганда аҷоиб меҳмонон аҷоиб вай мекунанд, навоз мекунанд. Кангрд гуфтам ку шумо нақл кардаги будам, гӯсфанда саре мехазем, гӯсфанд пачаш кишо кардаги мегӯям гӯсфанд меҳмон дорем, ягон маърака дорем, барои шумо мо гӯсфанда каштем. Маълима гӯсфанда барои шумо мо вай кардем, забҳ кардем. Ман гуфтам ман гӯштхӯр нестам, гӯшта намехӯрен, мебарен, одамо мехӯрдагӣ ёфт меша. И кангрда ана Кулоба худаш бо ҳамроҳи падару модарам, бародарам рафтагем. Маркази Кулоб. Ба Муъминобод рафтагем бо меҳмонӣ, бо Гуҷои Кулоб рафтагем, Восе, Муъминобод, Кангр, Данғара, Себистон рафтагем меҳмонӣ. Ин ҷойҳое ки рафтагем, мисол Кулобда аҷоиб меҳмоннавозанд. Кулоб меҳмоннавозиш аз ҳамаи минтақаҳои рӯи олам фарқ мекунад. Аз ҳамаи минтақаҳои Тоҷикистон бахусус рӯи олам фарқ мекунад. Меҳмоннавозишон аҷоиб. Ана Помирӣ меҳмоншавӣ нестам. Помирӣ қади хонадагӣ духтараки Помирӣ бо ҳамроҳи ҳамкурсдан дар коллеҷ дар Душанбе мехонанд. Ва ё нақл карда буданд, ки меҳмона бо ширчои пешвоз мегиранд, ширчои қати. Дар Хуҷанд вақти СССР рафта будем бо ҳамроҳи падару модарам, вақте ки вай мерафтем Ӯзбекистон, Хуҷанд омадем бо поезд, баъд автобус қати омадаги будем мо, баъд аз Хуҷанд самолёт қати омадем Душанбе. Баъд Зафаробод рафтагӣ будем. Дар Зафаробод бо ҳамроҳи падару модар рафтагӣ будем. Ошнои падарам хонаш зафарободиҳо хеле одат доштанд. Ҳамаи нонро оварда дар пеши меҳмон мемонанд. 7 нон, 8 нон мемонанд. Ба падарам гуфтам, ки ҳамаи нонро қоқ мешаванд, дуташа монед, дигарошро гирем барем. Чӣ қадар Зафаробод меҳмоннавозишон хеле дастбояд. Бо нон қати пешвоз мегиранд. Яъне ҳар куҷо ҳар хел пешвоз мегиранд, яки халқи ҳамин тарафи бигем ҷануби Тоҷикистон, Кулоб, Қурғантепа рафтагем чанд маротиба, дигар хеле меҳмоннавозишон. Яъне ки мо тоҷикон ҳамон меҳмоннавозе, яъне ки бо ҳар минтақаҳо ба худшон махсусан, ку мисол як ҷо ба гӯсфанд пешвоз мегирад, як ҷо шаб мисол парк тамошо мебарад, як ҷои дигар нонро биёред дар пеши шумо. Яъне ки халқи тарафи Кулоб дигар хеле меҳмоннавозишон. Ман дар Чечняам будам, дар кишварои Арабистонам будем, дар Арабистони Саудиям будем, ҳаҷ рафта будем. Дар ҳар куҷое ки будем меҳмоннавозишон аз тоҷикистониҳо, ҳамон тоҷикҳо байни замину осмон фарқ мекунад. Мо мегӯем, ку мардуми тоҷик меҳмонпарвар аст, мардуми тоҷик мусофирпарвар аст. Мо одаме ки вақте бинем ки дар кӯча аст, вай наменем ки дар кӯча шаб хоб кунад. Хаста гирифта оварда дар хона ӯро ҷо мекунем, ӯро меҳмон мекунем. Бинем ки данғарагӣ шавҳараш нест, падарам мегӯяд шавҳартон нест, чӣ хел? Мепурсанд, ки шавҳартон нест, чӣ хел дар хона мекунӣ? Дароин шавҳар мебиёяд, ҳеҷ гап надорад, мо меҳмона дара ки кушод, мо дара пӯш данғарӣ чӣ гуфта тарафи модар падарам, ки дара ки меҳмон ки кушод, мо намегӯем дара пӯш, мегӯем дароин хона. Аҷоиб, дароин, дара ки кушодин, дароин, набестин дар пеши дар. Одата дидин? Урфу одат аҷоиб. Дар ҳадис пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам омадагист, ки касе ки имон ба худо ва рӯзи қиёмат дорад, меҳмонашро меҳмоннавозӣ мекунад. Касе ки имон ба худо ва рӯзи қиёмат дорад, касеро наменаранҷонад гуфтагиҳое. Бале. Касе имон ба худо ва рӯзи қиёмат дорад, аз суханӣ ва аз рафтори каси дигар озор намеёбад. ҳатто дар як ҳадис дига омадагист, ки имони шумо комил мегардад дар назди Аллоҳ таоло то он вақте ки шумо ба бародари худон, хоҳари худон чизеро ки мехоҳед, он чизеро ки барои худатон мехоҳед, орзу доред, ҳамон орзуро кунед. Мисол ки
من اینجا فرزند دارم، باید آرزو کنم که یک آدم فرزند خداوند فرزنددار کند. نفسه ما علم دارم، آرزو میکنم که کسی دیگرم با علم شود، با سواد شود. آرزو کنید دیگه، چیزی که به خدا میخوام به دیگه کسان بخوایم. من مثلا علمی که دارم با شما میگم که شما هم که گیرید علم مثلا که با معرفت شوید، کتاب خونه میگیم شما یا با سواد دانشمند شوید ان شاء الله. شاید در بین شما یک از دانشمندای یک از یویهای آینده تاجیکستان هست ان شاء الله. هیچ کس نمیدونه که میگه هیچ کس از پیش خود چیزی نشد، هیچ آهن خنجری تیزی نشد. اگر که کسی که خواهد که خواند علم گیرد سواد گیرد او میتواند. کسی خواهد، اگر نخواهد نمیتونه. بگه در آیات قرآن میگه که کسی خواهد خودش را دیگر کند از خداوند میخواد طلب میکنه خداوند او را دیگر میکند. انسان اگر خواهد، اگر انسان که نخواهد او دیگر نمیشود. برای همین از انسان خودش وابستگی دارد. وقتی میگه که اگر به زوری شکر بوده نمیشه، وقتی انسان خودش خواهد از خداوند طلب کند او را خداوند دیگر میکند. خواهد که دانشمند شود، خواهد که دکتر شود، خواهد که یک کسب و هنر یاد گیرد، دعا میکند خداوند به او رو به آرزوش میرساند. خداوند هم ما شما رو به آرزومون میرساند. صحت سلامت و خانواده سربلند باشید. لایک، подписаться و поделиться فراموش نکنید. می‌دارم از شما. با دقتتان تشکر.